Боз як борга салом алейкум. Ханаден ки ҳама чизо тайёр айна: картошка, савзӣ, пиёз, ордомо, пакетҳомо ина тайёрай. Маҷа лубиё ҳаста, лубиёай, наска, ҳама чизомо тайёр, ҳама чизомо тайёрай. Насиб бошад, бегонӣ бор мекунем. Охирон рӯзе ки пеш ай хайр кардан гап задистем, ага насиб бошад, соати 10 да роҳӣ мекунем, 1010 хонада хайра роҳӣ мекунем. Хай, мебинем да, пага чӣ гап меша, чӣ кор меша. Ҳама гап пагада, пага, иншоалло. Худо қувват мутиям, фақат дуогӯ бошем, фақат дуогӯ бошем. Як волнение буда. Вақте гап мезанӣ, тамошо мекунӣ кадрора, рости гап, як меги: ҳамин корро ман ба анҷом мерасонда бошам ё не? Дар фикри ҳамин кор меиштам, фикр мекунам: ман ҳамин корро, иншолло, бояд ба анҷом расонам ба сатҳи баланд. Хай, Худоҷон, қувватам те, Алло қувватам те. Бовар кунен, камакак ҳамин ҷода, ҷои мада мебудем, мефаҳмидем. Уҷо мошинда бор кардем борора, уҷо чӣ қа вақту соат наздик омадем, як соат пас ё 2 соат пас ё 5 соат ё 8 соат пас ҳозир уже ҳамин кор сар мешавад, бор кардани боро. И ощущения гуфта намешада. Ира дар ҳамҷа бошӣ, мебинӣ, ки чӣ кор кардӣ, уже вақт қариб наздик омадест, ҳозир бояд ҳами хайра ба анҷом расонӣ. Боз як борга, мардум, салом алейкум. Ин рӯз охирон рӯзи бор бор карданай. Пага, насиб боша, якшанбе, иншолло, 1000 кас да хонааш да хайр мера, ҳазор не, 1010 кас да хонааш да хайр мера. Ҳамаш ба хотири Аллоҳ мо хайра кардем. Одамон бисёр мегӯянд, ки чӣ ба съёмка мекунед, шумо хайр мекунед. Не, ин хайра мо барои чӣ кардан, ки бисёртар одамои хайркуно ҷалб кардани одамо ҳастанд, ки ба ҳамин хотир мо ҳамин хайра кардем барои 1010 хона. Насиб шуд, пага чизоро мерасонем хонаҳошонда. Бисёр одам гуфтанд, ки чӣ ба тарзи таксӣ, барое ки нереально дар як рӯз нереально хонаода бурда расондан барои 1000 кас намешавад, қинди бада. Барои ҳамин ба хотири мо такси интихоб кардем, ки дар муддати 15 дақиқа, 15 дақиқа 1000 хонада хайр мерасад. Ҳазор раҳмат барои одамое ки ҷо фасовка карданд, мо склада доданд, ки барои ё ҳама чизи ройгон буд, ҳамин чизҳоро додан буда, ройгон буд. Бачаҳо омадаган, ки дар ҷо хизмат кардастанд, ёрдам додастанд. Ҳама ҳамёда ҳазор раҳмат, ки ё омадан чиста барои хайр кор карданд. Касе ки хайр кард, барои хича мекунад. Ҳеч ки гуфте, хайр чизи маҷбур нест. Худо ҳамвақт дастон ба хайр бошад. Таваккалтон ба Худо. Э раҳмат, э раҳмат. Бовар кунед, намедонам ман чӣ хел гум набар, ки як чизи беҳтарин уже рӯзи охирон, соатҳои охирон, бовар намешавад ба ин эмоцияро гузарондан. Я фақат дар ҳамин чиз будан дар кора, дидан дар кора ва чӣ хел гум, ощущение, чувствои ҳамун чиза кардан дар кора. Хай, насиб боша, тамошо мекунем рӯзи охирон рӯз чӣ шуд, чӣ хел мо такситоро қабул кардем, чӣ хел таксито омаданд. Хай, иншолло, бошад, иша рӯзи панҷум рӯза тамошо мекунем.